ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, болельщикои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми хонахар ва мардуми дурай ватан. Имрӯз 25 феврали соли 2025 шумо бошед дар канали ютуби Саудо ТВ қарор доред. пешакӣ барои реклама муроҷиат мекунем. шумо дорои замин, мошин, хона, квартира, техника, аппаратҳо бошед, агар дар ватсапи мо ки рақамҳои ахираш 9997 ватсапи моай сурату видеои хонаҳотон аз замини квартираҳотон роӣ кунед, мо наворои байдина реклама карда фурӯшта мегузорем. ҳамин канали Саудо ТВ дӯстон баҳри шумо кушодагай. дар канал зиёди нафарое ки мо да обуна мешаванд ҳама хонахар ҳастанд. пашти 80-90% мардуми хонахар тамошо мекунанд наворомона. вақте хона роӣ мекунед, адресҳоро пра роӣ кунед, баъд ҳамун нархотона нархҳои ҳавоӣ намонед, иншоалло вай хонаҳо савдо мешавад. навора сар мекунем, шумо тамошо кунед. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, ба шумо грузоперевозки Акаи Нозима тавсия метавем ки тӯли чанд солаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд бошад. агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон дӯстон. хонаи фурӯшӣ роҳӣ кардан ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Пахтакор, кӯчаи Обчакорон. 3 дар хона 8 сотиқ замин масоҳат дорад. хоб нархша $125,000 меган. маълумоти бештар рақамҳои 1919 дастӣ ёки WhatsApp 4545 аз номи канали Саудо ТВ занг занед. адресҳоро гӯш кунед. хона ба нархи худ арзанда. пеши хонада спортзал, масҷид, магазин, мактаби 115, аптека, машуткаи 4556 ҳастай. роҳ асфалтай, об свет ҳамавақта ҳастай. хонаҳо бо лои блок сохтагӣ. хобхона якум мега 5 ба 3.5 ва дуюм бо калидоруш 6 ба 3.5 ва сеюм хона мега спални 3.5 ба 3. пеши хона веранд 15 метр дарозӣ верандаш. хоб верандаш пластика тиреза мега дорад. паталокош пластика, полш мебел, подвал, хулас кухнишам ҳастай. оби ҷӯшу гарм, хунук гарм ҳаст. хулас баняш оби хунук гарм дора. беҳтарин хона дар беҳтарин ҳолат бо беҳтарин нарх фурӯхта мешавад. кафел дорад. хоб ошхона, номпасхона ино ҳастанд. кати калон, тагаш подвал, гараҷи мошин, дарвозаи гараҷ хулас ҳастай. боз забораш ҳама фасад хулас кадагӣ, крошка, девораш заминаш 8 сотиқай мега. 3 дар хона обшӣ дора. дарахтҳои мевадиҳанда дорад, аз ҷумла хурмо, бодом, зардолу ва дигар навъи дарахтҳои мевадиҳанда дорад. масоҳати заминам калонай $125,000. дӯстони азиз, нигоҳ кунед. просто так навор, просто так монда намешавад. оиди хона ҳамроҳи соҳибмулк занг зада масъя кунед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ роҳӣ кардан ки дар ноҳияи Файзобод дар ҷамоати Тусмурод Алӣ. адресҳоро гӯш кунед бачаҳо азиз. Саудо ТВ фақат барои шумо навор мекунам. обши 6 дар хона 6 сотиқ замин масоҳат дорад. хонара дар вақти барф задан видео кардан. ҳамхотир ҳамун видеоро мондем. дӯстон нигоҳ кунед. нархи хона 190,000 сомон. рақамҳои дастӣ 1458, ватсапшон 1920. аз номи канали мо занг занед. обши 6 дар хона, 2 хонаи 4 ба 3.5 ва 2 хонаи дигариш мега 5 ба 3.
و دو تا دیگرش 3.5 به 3. نشد مسئله دکمنتوش تخ پاسپورت سرتیفیکات داره. خلاص دکمنتو سوزایم با گارانتیش. مکتب نزدیک، مغازه نزدیک، مسجد نزدیک، об свет дора. فقط خانه شکاتور کردگی، монтажи свет کردگی. خب 3 تیرزای بیرونی چسباندگی نیست. 3 در درونی گلانی چسباندگی. یک комнатаи дигашам соз кардагӣ. Хулоси гап, адресора гӯш карден, маълумотоша гӯш карден, боз адресои пирра лозим тумошагар. рақамҳои соҳибмулк дастии ахираш 1458, ватсап 1920 аз номи канали мо занг занед. фақат харидории сериёз мегуфтак зангмон бизанад, беҳуда нороҳат накунед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯширо тамошо кунед ака. дорои 2 ҳуҷра, масоҳати 7 сотих замин, ноҳияи ҳамадонӣ Истанбулда қарор дорад. адрес ҳамадонӣ Истанбул. нархи хона 150 000 сомон. хонаи фурӯшӣ дар ҳамадонӣ Истанбул пушти МЧС 2 комнатаҳай мега ва як веранди дарунӣ дорад. хона шкатур, стяжка, потолок монтаж, шпаклёвка кардагиай. боз савдо мешавад. масоҳати заминмон калонай 7 сотих заминай. хоб 150 000 арзонаш мондем ки савдо дабрава камбудӣ дорем, проблем бояд ҳал шавад. ина марамат дӯстон, кадомитон сериёзни харидор ҳастен, занг зада аз номи канали мо салом бирасонен. мегзарем ба 4-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки аз рӯи дархости подписчикон мондагиаем. анаи квартира 2 ҳуҷрага квартираҳае ки ремонта чӣ хел мебинен, бад нест, фасони хушрӯ кардагиай. 2 ҳуҷрага дар 2 этаж қарор дорад. 2 ҳуҷраи 42 метри квадрата. адрес шаҳри Душанбе, ноҳияи Рудакӣ, повороти Ленинград. нарх 325 000 сомонӣ. хоб хона 42 квадрат, духонага 70-80% ремонт дора. дару туреза об светаш шаҳри доимӣ ҳастай. фақат нафарое ки харидори аниқ бошен боз муомила карда мешавад. дӯстон як гап бугум, ҳамин лайкора монен гарен хирсар мешам. ҳамин гап мара гӯш кардӣ, якта лайк мон, ҳамун комент дабнавис ки ман лайка мондам, тамом зиндаву сарбаланд бош шерина. мегзарем ба 5-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира анами домда қарор дорад. адресора гӯш кунед ака. 2 ҳуҷрага квартира дар 3 этаж, 2 ҳуҷраи 70 метри квадрата. баъзе хонаҳо 2 ҳуҷрагаю 40-45 метрай квадратай, анаи боша 70 метри квадратӣ. шаҳри Хуҷанд. хоб балнисаи областной больница Абрешим, ҳамин хеле адрес. дӯстон адресора пирра рӯй кунен, фақат фасонка рӯй кунен. 350 000 сомон нарх. рақамҳои дастӣ 33 да занг занен. новостройкаи сатфоиза тайёр. мумкинае ки далши боз ремонт кунен. шкатур чихел десен кардагӣ ҳастай. хоб ов ҳастай. канализатсияи шаҳрӣ дора. наздикии роҳ. хоб автовокзал ва дигаро хулос наздикай занг занен васия кунен. мегзарем ба 6-мин квартираи фурӯшӣ дигарӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 1 ҳуҷрага квартираҳай, анаи арзонтара кайчем дига хонаҳо. 1 ҳуҷрага квартира дар 4 этаж дорои 32 метри квадратӣ. агар амра 2 ҳуҷрага кунем 64 мешавад. 1 ҳуҷрагаи калон хулас. хоб Бустон Чкалаус Победа 12 адрес 260 000 сомон нарх. ватсап 66 64 аз номи канали мо занг мезанен. квартира назди роҳи калон. хоб мактаб, садик, магазин ино наздика мега. савдо мешавад 260 000 сомонӣ. вақте ки хона рӯй мекунен, квартира рӯй мекунен, замин, мошин рӯй мекунен, дӯстон ҳамура ҳаракат кунен ки ба видео рӯй кунен, чунки
тамошобино бисёрш подписчикон мода хоҳиш мекунанд ки хонаҳоро видеонавор карден, ба сифати баланд видео кунен. Тамоми ҳамо ҷоҳои хона бия, пушти хона, дарунои хона ҳамаш бояд боша. Мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дорои 5 комната ва масоҳати 6 сотиқ замин. шаҳри Ҳисор, деҳаи Сарчашма. ана ҳаме коттеҷа бинен савдо мешавад. дорои 5 ҳуҷраи 6 сотиқаи 360 000 сомонаи. ватсап ахираш 2019-ай. номерошай шаҳри Ҳисор, деҳаи Сарчашма, 6 сотиқ, 5 хона, ҳоҷатхона, баня, кухни. мақсад ҳоҷатхона, баня, кухни камбуд несай. об светш проблема несай. документ дора, срочно алиша мешава, ба сексия алиш карда мешава. хоб касоне ки хулас нашоти харидорӣ кардан 360 алиши ба сексия дар Душанбе. ин ҳамарама дӯстони азиз, боз адресора пирра агар хоҳен 2019 номерои соҳибмулкай занг мезанен, маслиҳат карда мегирен. чизе ки мо адрес мегем, мақсад гӯш кинен адресора, бо диққат гӯш кинен бачаҳо. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаҳоро арзонтароша мондем ки ҳамин зуршон бирасад мардума, ба ҳам хотир ҳамин чизе ҳастай, ҳаминро мо ҳаракат мекунем арзонтароша монем. бо мисол қиматтаро ҳастай, не ки намонем бачаҳо азиз. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дорои 4 ҳуҷра, масоҳати 2 сотиқ замин. шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, 450 000 сомон нарх. ҳамин территория Душанбе ячи қиматай, бовар мекунем мардуми азиз. ҳамин нафарое ки моро тамошо мекунен, ҳамин дохили Душанбе, территория Душанбе нархҳо бениҳоят қиматай нест. охи ба ҳам хотир ҳаракат мекунем ки назар ба қиматҳо камтар арзонтароша монем. хона дар пушти фурудгоҳ, маҳаллаи Гастело 6 хоб ноҳияи Шоҳмансурда қарор дорад. аз 4 ҳуҷра 2 сотиқ. маълумоти бештар дӯстон занг занед. срочно бояд дарҳол савдо шуд 450 000. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира ҳастай. дар 8-ум этаж, дорои 60 метри квадратӣ. Зарнисор, шаҳри Душанбе, Зарнисорда қарор дорад. 380 000 сомон нархаш. ватсапшон 67 67. ассалому алайкум мардуми ютуб мега подписчикои канали Саудо ТВ. хонамон дар Зарнисорай, доми Мастерок, варианти беҳтарин. бо нархи 380 лифт кор мекуна. мардум зиндагӣ доранд. маълумоти бештар бо телефон ёки ватсап 67 67 ҳамин ҳози занг бизанем, бигӯем ки аз канали Саудо ТВ гирифтам. ҳамин қаки доми Мастерок, таги домда аптека мегӯй, магазин мегӯй, зал мегӯй, хулас ҳама чӣ ҳастай. ина бо маълумоти пирра занг занен. хоб дӯстон аз чизе ки ёфтем, чизе ки рӯй кардан, чизе ки хоҳиш кардем, ҳамаша мондем. фақат наборда якта лайк монен. ин лайк монӣ маҷбурия бачаҳо. фақат лайк монен. номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар ватсап рӯй кунед, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай, дар комментариҳо менависен, фақат дар ватсап нависонед, навори баъдина эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайкҳоро монен, максимални подписатсия кунен. зиндаву сарбаланд бошед дӯстони азиз.